суд айни арзиши маориф ва мактаб дар ҳамин китоб бениҳоят хуб дарҷ кардааст. ҳатто хулосабандӣ кардааст ки маориф ягона қуввае мебошад ки метавонад ки як ҷомеаро иваз кунад. яке аз беҳтарин китобҳои устод Садриддин Айнӣ аст. Китоб илмӣ аст, ёддоштӣ аст, таърихӣ аст ва моро мебарад ба ҳам воқеаҳои аслии он замон ва холӣ аз идеология аст. сеюмин чизе ки мо мегирем ин ана ҳамон ҷасурӣ ва далерии равшанфикрон ҷавонбухориён буд ки барои ислоҳот, барои навигарӣ даровардан дар ҳамон давру замон ҷони худро фидо карданд. яке аз шоҳкорҳои ҷаҳон аст ҳамин Робинзон Крузо, Даниэл Дефо ва ман ин китоб барои ҳамаи синни сол муҳим аст. Инсон дар як ҷазира меафтад, танҳо аст, вале ақл ва ирода, яъне ақлашро аз даст намедиҳад ва иродаи ӯ сабаб мешавад ки ӯ зинда бимонад, ҳаёта таҷриба кунад ва шумо намехонед шикастнопазири як инсон. Бенҷамин Франклин аз як оилаи бигем сарватманд набудааст, як оилае будааст ки аз равған шам тайёр мекардааст, ҳам рӯзгор медидааст. Дар оила 17 нафар, аз 17 нафар аз ҳама фарзанди писари хурдтарин 15 фарзанд аст ва мебинем ки ҳамагӣ 2 сол мактаб хондааст. Лекин нафаре ки 2 сол мактаб хонд чӣ хел ба ҷое мерасад ки ба Конститутсияи Амрико имзо мегузарад. омӯхтани ҳар лаҳзаина, ҳар соата ва ҳар дақиқа барои ҳар ҷавони тоҷик, барои насли имрӯзи мо ва барои ҳамаи мо муҳим, зарур ва воҷиб аст.